офтоб фурӯ рафта буд, ширбиринҷам тайёр шуда буд, аммо ҳанӯз аз мурод дарак набуд. Соро баъд аз тамоман куштани оташи таги дег, хона даромада, чароғро даргиронид ва писарашро ҳамроҳ гирифта ба таги дари кӯча баромад, ки шавҳарашро пешвоз гирад. гашти шоми говгум шуд, ки будани оянда ва равандагонро аз дур муайян кардан мумкин набуд. Бинобар ин Соро ҳар ояндаеро, ки аз дур медид, гумон мекард шавҳараш меояд. Аммо баъд аз ба пеши дарвоза расида гузашта рафтани он кас, медонист, ки ӯ шавҳараш набудааст. шодиро хоб пахш кард. ҳар замон пинак рафта, қариб буд ба як су ғалтида равад. Аммо баъд аз ҳушёр кардани модараш бедор шуда, бо оҳанги дилтангона дада кай меояда гуфта мепурсид. Аммо бо вуҷуди аз шом 2 соат гузаштан мурод наомад. Соро маҷбур шуд, ки бачаро гирифта ба хона дарорад. соро шодиро дар хона монда, худаш ба сари дег омад. Ширбиринҷ монанди лои похса сахт шуда монда буд. дар як табақча як кафгир ош кашида барои шодӣ даровард, ки хоби ӯ сахт бурдааст. ӯро бедор карда ош хӯронданӣ шуд, аммо бедор кардани ӯ мумкин нашуд. дар як гӯшаи хона ҷой андохта, бачаро бардошта бурда ба рӯи ҷой хобонид ва худаш боз ба сари кӯча баромад, ки шавҳарашро пешвоз гирад. акнун аз кӯча касе намегузашт. мардум ҳама хона ба хона шуда рафтагӣ буданд. соро баъд аз соатҳои дароз дар кӯчаи холӣ нишаста, ба роҳи омади мурод чашм духта, нигарон шудан мабудо бача натарсад гуфта ба хона даромад. бача ором ва осуда мехобид, аммо дили Соро осоиш ва ором надошт. ӯ дар хона нишаста натавониста, боз ба сари кӯча баромад ва боз гашта ба хона даромад. баъд аз чанд бор дар байни кӯча ва хона даробаро кардан омада, ба пеши писарчааш нишаст ва чашмашро ба рӯи ӯ духта, дар фикру хаёл фурӯ рафт. ба ӯ чӣ рӯй дода бошад? Соро ба ин суоли дар фикри худ ба худ додааш ҷавоб ёфта наметавонист. дар ҳамин вақт аз рӯи ҳавлӣ овози по шунида шуд. охир омад, гӯён аз шодӣ дили Соро задан гирифт ва баъд аз ором ёфтани дилаш аз ҷояш хест, ки шавҳарашро пешвоз гирад. Соро аз ҷояш хеста ба ояндаи аз дар даромада истодагӣ рӯбарӯ шуда дид, ки зани калони бой будааст. Соро монанди касе, ки нохост ба сараш як сатил оби хунук рехта бошанд, якбора ларзида рафт. Соро, ки дар як вақт ба ду ҳолати зидди якдигар, хурсандии зиёд ва маъюсии зиёд дучор омада буд, қариб буд аз худ равад. ӯ худдорӣ карда ҳанӯз фурсати аз бойбибӣ пурсидани дараки шавҳарашро наёфта буд, ки пурсид: муродака дар куҷост? ин пурсиши бойбибӣ ба Соро чунон расид, ки гӯё аз сари ӯ як дег оби ҷӯшонро рехта бошанд. сар то қадамаш важжоз зада сӯхта рафтагӣ бар ин шуду ба зур: хабари ӯро ман аз шумо фаҳмиданӣ будам, гуфта тавонисту халос. бойбибӣ ба маълумотдиҳӣ даромад. баъд аз сар шудани бурон, бо ямакатон шоқулро ҷеғ зада оварда, барои хабаргирӣ аз мурод ба дашт фиристоданд ва ба ӯ таъин карданд, ки агар гӯсфандон дар бурон гурехта бошанд, барои ёфта ғондошта гирифта овардани онҳо ба мурод ёрӣ диҳад.
мурод гӯшна мондагист гуфта, ман бо шоқул ба ӯ 2 та нон фиристодам. шоқул ӯро дар дашт наёфтааст. гӯён Соро сухани бойбибиро бурида ба тарсу ларз пурсид: сабр кунед, ҳамаашро гуфта медиҳам. гӯён бойбибӣ гапи худро давом кунонид. шоқул ба чарогоҳ рафта, дар он ҷо на аз мурод ва на аз гӯсфандон асаре наёфтааст. баъд аз он ҳар тарафи даштро кӯлҳо, найзорҳо ва паттазорҳоро аз як сар кофтуков кардааст. дар вақти фурӯ рафта истодани офтоб, як қисми гӯсфандонро дар як найзор дидааст. дадеш дар пеши он гӯсфандон набудааст? гӯён Соро пурсид. сабр кунед, мегӯям. шоқул як гургро дидааст, ки як гӯсфандро кафонда хӯрда истода будааст. ӯ дарав он гургро бо милтиқ андохта ғалтондааст ва баъд аз он боз мурод ва гӯсфандони дигарро кофтан гирифтааст. лекин ҳарчанд ковад ҳам дараке наёфтааст. баъд аз торик шудан, гӯсфандони ба даст даромадаро ҳай карда овардан гирифтааст. охир мурод чӣ шудааст? гуфта пурсид, дар як ҳолате ки гӯё тамоми вазниҳои дунё ба сараш монанди санги осиё гашта истода бошад. гуфтам ку, гуфт бойзанак қадре овозашро баланд карда, аз ӯ дарак наёфтааст. ба фикри шумоён ба сари ӯ чӣ бало омада бошад? гуфта мепурсам. гуфт Соро ҳам овозашро баланд карда. боямакатон мегӯянд, аҷаб нест, ки ба сабаби бисёр талаф шудани гӯсфандон аз ман тарсида рӯй пинҳон карда бошад, ё ин ки ба ягон тараф рафта бошад. лекин барои қазое ки аз осмон омадааст, ман ӯро коҳиш намекунам. ба Саро гӯй, ки агар даракашро ёбад, ӯро пеши ман фиристонад. ман дилдорӣ дода ӯро боз ба кори муқаррарияш мефармоям. ман дараки ӯро аз куҷо ёфта метавонам? гуфт Соро бо оромие, ки ба сабаби шунидани фикри бой дар худ пайдо карда буд. мо фарду пагоҳи рӯзӣ боз шоқулро барои кофтукови ӯ ба дашт мефиристонем. гӯён бойзанак аз пеши Соро баромада рафт. рӯзи дигари он рӯзе, ки мурод ба хонааш наомада буд, боз бойбибӣ ба пеши Соро омад. ин дафъа ҳам бевақт шабона вақти хоб омад. хабаре, ки имшаб ӯ овард, аз хабари динашаб овардагиаш ҳам бадтар буд. назар ба гуфтаи ӯ, ҳамон рӯз шоқул ба дашт рафта, аз пагоҳӣ то бегоҳӣ ҳама ҷойро кофтуков кардааст, аммо дар ҳеҷ ҷо ягон нишонаи муродро надидааст. баъд аз канда шудани умедаш аз ҳама ҷо пойлуд шуда, ба кӯли найзоре, ки рӯзи бурон гӯсфандон гурехта ба ҳамон ҷо паноҳ бурда буданд, даромадааст. он найзорро ҳам сар то по кофта дидааст, аз он ҷо ҳам асаре наёфтааст. лекин дар вақте ки аз кӯл баргашта мебаромадааст, дар зери найҳо асари хун, либосҳои дарида порашуда ва устухони одамӣ бар ин устухонҳоро дидааст. бо шунидани ин хабар, аҳволи ба Соро рӯйдодагӣ ва изтироби дили пурдардшудаи ӯро ҳеҷ як қалам тасвир карда наметавонад. ба чашми бинанда фақат ҳамин қадар намуд, ки ӯ воҳ гӯён 2 панҷаашро ба сари синааш зад ва гӯё ки аз он ҷо дилу шуши тангшудаи худро канда гирифта мебароварда бошад, бо чанголаш ғиҷим карду баъд аз он гӯё ки дар зери ӯ динамит гузошта оташ дар дода бошанд, аз ҷояш якбора парид ва дубора ба рӯи хона ғалтида
чун моргазидагон ғунча шуда печутоб хӯрд ва баъд аз дақиқае рангаш сафед шуд ва дасту пояш ба ҳар тараф ёзид ва худаш ҳам дароз кашид. дигар на садое ва на ҳаракате аз вай дида нашуд. бойзанак муқаррар кард ки ӯ мурдааст, аммо вақте ки оиначаи бағалиашро бароварда ба даҳони ӯ дошт, ба рӯи оина ғубори намдоре пайдо шуд. аз ин ҳол бойзанак донист ки ӯ ҳанӯз намурдааст. шодӣ ҳам бо дод гуфта ба замин ғалтидани модараш гирьякунон ва додгӯён худро ба болои модараш партофт. вақте ки бойзанак аз хонаи соро баромада мерафт, аз он ҷо танҳо овози гирьяи писарча шунида мешуд. баъд аз як ҳафтаи гум шудани Мурод, Эшонқулбой имому оқсақоли қишлоқро пеши Соро барои завҷигӣ фиристод. онҳо баъд аз афсӯс хӯрданашон аз ҷиҳати Муродро гург хӯрдан, супориши бойро ба Соро расониданд. назар ба гуфтаи онҳо, бой аз ҷиҳати нобуд шудани Мурод бисёр ғамгин будааст. барои хурсанд кардани арвоҳи Мурод ва ба тарзи мукофот ба хизматҳои чандсолаи ӯ ба писари ӯ падарӣ карданӣ будааст. бинобар ин мехостааст ки Сороро ба никоҳи шаръӣ ба худ зан кунад. Соро ки аз имому оқсақол ин гапро шунид, якбора гирья карда фиристод ва баъд аз қадре гириста холӣ кардани дили худ гуфт: аввало ҳоло маълум нест ки шавҳари маро гург хӯрдааст ё не. дуюм, агар рафту шавҳари маро гург хӯрда бошад ҳам, ҳоло ман шавҳар карданро намехоҳам. барои писарчаи ман падари угай дар кор нест. агар умраш боқӣ бошад, ӯ ҳам дар қатори он бачагони бепадару бекас, ки дар мамлакати мо кам нестанд, калон мешавад ва меравад. дар вақте ки Эшонқулбой мехост барои ба даст даровардани Соро, ки талаби ӯро рад кардааст, ягон чораи қатъитар бинад, дар қишлоқ хабаре овоза шуд. назар ба ин хабар, аҳолии як қишлоқ, ки дар лаби дарёи Амӯ буда, аз қишлоқи бой хеле пӯёнтар аст, дар канори дарё як мурдаи оббурдаро ёфтанд. назар ба қавли касе ки ин хабарро аз он қишлоқ овардааст, ӯ мурдаро ба чашми худ дида будааст ва он мурда ба Мурод монанд будааст. ва инчунин назар ба гапи он одам, Мурод ба пои худ дар дарё ғарқ нашуда будааст, балки ӯро бо тир зада кушта ба об партофта буданд. Соро ки ин хабарро шунид, бачаашро ба шонааш борвор баста, лаблаби дарё ба он қишлоқ рафт. дар он ҷо гури мурдаеро, ки аз канори дарё ёфта гуронда буданд, кушоёнда дид. пӯстҳои бадани мурда варамида, кафида ва аз ҳолати аслияш тамоман дигаргун шудагӣ буд. бинобар ин Соро муайян надонист ки он мурдаи шавҳараш аст ё дигаре. бо вуҷуди ин, ӯ ба гумони ин ки шояд мурдаи шавҳараш бошад, аз дидани он ҳол аз ҳуш рафт ва баъд аз ба ҳуш омадан ҳар тарафи мурдаро гардонда дид ки аз тир асаре ҳаст ё нест. бинобар пусида будани бадани мурда, ки бештарини ҷойҳояш суроғ шуда буд, нишонаи тирро ҳам муайян карда натавонист. Соро чӣ шудани тақдири шавҳари худро
муайян карда натавониста, бо дидаи гирён, бо дили бирён ва бо тани ларзон ба хона баргашт. лекин ба сабаби ин ки вақти ғоиб шудани шавҳараш дер кашид ва гург хӯрданд ва ё ин ки кушта шудани ӯ ба тарзи инкор карда нашудани овоза шуд, ба азо нишаст. ҳанӯз рӯзҳои азодории Соро нагузашта буд, ки Эшонқулбой дубора ба ӯ кас фиристода ба занӣ талаб кард ва ин дафъа супориши худро бо оҳанги дурусттар ба ӯ фиристод. назар ба қавли ин миёнаравон, бой мегуфтааст, ки Соро мурдаи шавҳари худро ба чашми худ дида омад. акнун барои шавҳар накардан дар ӯ ҳеҷ баҳонае намонд. бо вуҷуди ин, агар ӯ шавҳар намекунам гӯяд, ман розӣ намешавам, ки дар қишлоқи ман як зани ҷавони бешавҳар зиндагонӣ кунад ва сабаби ба ҳаром афтодани ҷавонон шавад. модом ки шавҳар карданаш дар кор аст, аз ҳама ман беҳтар ва авлотарам ва агар ӯ каси дигарро аз ман беҳтар донад, дар ин қишлоқ касе нест, ки ба деворе ки ман пой мондам пой диҳад. Соро ҳам ин дафъа оҳангашро дигар кард. ба ин гуна миёнаравони беҳаё, ки аз номи як беномус ва эҳтимол кушандаи шавҳараш ҳам бошад, тутивор гап мезананд. узргӯӣ ва баҳонаҷӯӣ карда нанишаст ва беибо ба даҳонаш чӣ алфозе ки омад ба рӯи онҳо зада бароварда пеш кард. лекин бой бо ин қадарҳо дам шуда нарафт. ӯ аввал гулӯи калоншавандагони қишлоқро равған кард ва баъд аз он дар зери дасти шоқул якчанд нафар шӯрапуштонро ба хонаи Соро фиристод, ки ӯро шабона пахш карда гирифта оварда ба бой супурданд ва бой имомро оварда никоҳам кунонд ва ба ҳамин тариқа Соро дар қатори занони никоҳии бой даромад. Соро ба қатори занони никоҳии бой дароварда шуд, лекин бой ҳоло ӯро зани никоҳии худ намедонист. ҳатто ҳоло он ҳавасеро ҳам надошт, ки ба вай дар аввалҳои дидани худ ӯро пайдо карда буд. ҳоло бой аз даровардани ӯ ба дасти худ ду мақсад дошт. якум, ба ҳама ва аз ин ҷумла ба Соро ҳам фаҳмондан мехост, ки бойҳо ва махсусан Эшонқулбой ба ҳар коре ки даҳан ва чанг занад, албатта ба вуҷуд оварда метавонад ва касе ки ба хоҳиши ӯ муқобил барояд, ба ҳамин рӯзе ки Соро афтидааст меафтад ва дар охир боз ба сар фуровардан маҷбур мешавад. дуввум, ӯ мехост, ки ба ҷои муроди каму беш музд мегирифтагӣ, як каниз ва як ғуломбачаи бемузд ва бедирам харида ба даст дарорад. бинобар ин, ӯ аз рӯзи дуввуми никоҳ Сороро дар корҳои сахти хона ва саҳро кор фармудан гирифт. Соро ҳам чунон ки аз аввал зани Эшонқулбой шуданро намехост, ҳоло ҳам ӯ худро бо ҳеҷ раҳ зани ӯ намедонист. бинобар ин, ӯ куртаи наверо, ки шаби никоҳ ба вай мувофиқи урфу одат бо зурӣ пӯшонида буданд, дар ҳамон соати аввалӣ, ки танҳо монд, аз тани худ кашида ҳаво дод ва ҳамон либосҳои обшуста, дарида ва ямоқиро, ки дар хонаи худ мепӯшид, пӯшидан гирифт. зиндагонии меҳнатии Соро дар хонаи бой ва зиндагонии меҳнатии занони меҳнаткашони он вақт, ки тоқатгудоз буд, чанд сахттар буд. ӯ монанди канизакони замони ғуломдорӣ, ки маҳз барои меҳнат кунонидан харида шуда бошанд, маҷбур буд, ки ҳамеша кор кунад.
дуруст чиз нахӯрда ва дуруст нахобида кор кунад. дар зери дашноми бой ва занони ӯ ва дар зери зарбу лати тоқатгудози онҳо вой нагуфта кор кунад. шодӣ ки бой ба вай падар шуданӣ буд, дар хонаи ӯ аз бепадарони бекас бадтар зиндагонӣ мекард. ӯ мисли сагбачагони бесоҳиби дар кӯча зоида шуда, аз ҳар кас шалоқ хӯрда зиндагонӣ мекард. ӯ монанди моҳичаи аз об дуршудае, ки дар реги тафсон афтода бошад, тапида ва ҷон канда зиндагонӣ мекард. шодиро аз ҳама зиёдтар писари бой Истам азоб медод. ӯ аз шодӣ 3 сол калонтар буд ва аз ҳамин калонии худ фоида бурда, ӯро рӯзе чанд бор мезад ва агар дар вақти задани Истам шодӣ мегирист, модари Истам омада ӯро мезад, ки чаро гирья мекунад. шодӣ вақте ки калонтар шуд, рӯзе қувваи мудофиагии худро озмуда диду дар вақти задани Истам ӯро аз пои Истам гирифта бардошта, ӯро ба поини суфа ғелонда фиристод. модари Истам ӯро ба ин гуноҳ ба задани худ қаноат накарда, ба шавҳари худ Эшонқулбой ҳам занонд. бачаи бечораи хурдсол ба ин зарбу лати одами калонсол тоб наоварда, дар ҳолате ки тамоми баданаш абгор шуда буд, бемор шуда ғалтид. дар ин бемории мурданӣ 1 моҳ хобида ба пой хест. аммо то чанд гоҳ ҳар бор ки хоҳ бой бошад, хоҳ занаш ӯро медиданд, мезадандаш. шодӣ ба ин гуна зарбу латҳои пай дар пай тоб овардан натавонист ва маҷбур шуд, ки худро ба назари хуҷайнон нишон надиҳад. ӯ дар мағзи беда ва коҳ ва дар зери бандҳои шох даромада руст шуда мехобид. модари бечора, он модаре ки тамоми ҳаёташ ба ӯ баста буд ва ӯро аз ҷони худ азизтар мешуморид, ба ин аҳволи вай ёрмандӣ расонида наметавонист. ҳатто як бурдан нони қоқро ҳам аз нафси худ зада ба ӯ пинҳонӣ медод. бой аз рӯзе ки сороро ба хонаи худ овардааст, шодиро ягон бор ҳам ба номи худаш ҷеғ назадааст ва ҳар вақт ӯро ятимча гуфта ҷеғ мезад, ятимча гуфта кор мефармуд ва ятимча гуфта мезад. касони дигаре ҳам, ки дар ҳавлии бой буданд, аз забони бой гирифта ӯро ятимча мегуфтанд ва аз забони онҳо гирифта дигарон ҳам ӯро ятимча мегуфтагӣ шуданд. вақте ки шодӣ калонтар шуд, аломати хурдиро, ки часпаки ча аст, партофта ятим гуфтан гирифтанд. ба ин муносибат мо ҳам дар ин ҳикоя баъд аз ин ӯро ятим гуфта ном мебарем ва гоҳо номи падарашро ҳамроҳ карда Ятиммурод низ мегӯем. моҳи феврал буд. аз ҳаво борони барфрезадор меборид. гоҳо аз ҳар тараф бодҳои сахт ва тунд мевазиданд. дар чунин ҳаво мардуми бисёре дар майдони васеъи саркушодае дар зери боду бориш рост меистоданд. дар лаби дарё сарпаноҳе набуд, ки онҳо дар он ҷо нишинанд. дар он ҷо на деҳ буд, на диёр, на иморат буд ва на ғор. танҳо як чодари карбусии бо рӯян ранг карда ба назар менамуд, ки ба рӯи он аз парчаҳои алвон гул бурида духтагӣ буданд ва дар тарафи пеши чодар як шомиёнаи роҳ-роҳ нақшдорро айвонвор кашида буданд. дар даруни ин чодар касе набуд, аммо дар беруни он, дар зери шомиёна 2-3 нафар қаровулвор рост истода буданд. бар сари ин одамҳо
салаҳои шалғамибастаи сипоҳигарӣ, бар танашон ҷомаҳои зеҳкалони бухорӣ ва ба пояшон мӯзаҳои пошнабаланди америконӣ буд. инҳо миёнҳояшонро бо футаҳои сафед баста буданд ва ин нишон медод, ки онҳо аз хизматчиёни дараҷаи пасти дарбори амирӣ буданд. ин одамон атрофи чодарро аз назар гузаронида меистоданд ва мардуми дар он ҷо ғуншударо аз 100 қадам наздиктар ба пеши чодар омадан намегузоштанд. ҳатто агар касе ба тарафи чодар бо диққаттар нигоҳ кунад, яке аз онҳо бо овози баланд: «Ба ин су нигоҳ накун, чашмонатро пӯш» гӯён фарёд мекашид. аз дур як савори дартозоянда намудор шуд. ҳамаи чашмони он касоне, ки дар он ҷо буданд, ба тарафи оянда духта гардид. савор ба пеши чодар расида омада, ба касоне, ки дар зери шомиёна истода буданд, «Палтари олӣ кучид», гуфт ва дарҳол сари аспашро паст гардонда, бо роҳе ки омада буд, боз дар тоз рафт. пас аз 2 дақиқа як савори дигар асп давонда омада, «Зоти олӣ асп пурсиданд», гуфт ва ин ҳам ба роҳи омадааш бозгашта аспи худро давонда рафт. баъд аз 2 дақиқаи дигар савори дигаре омада, «Зоти ҳумоёнӣ зини аспро зинат доданд, яъне савор шудааст», боз гашта аспи худро давонда рафт. баъд аз он ба фосилаи ҳар 1 ё 2 дақиқа саворони якка якка асп давонда меомаданд ва бе он ки ба касе чизе гӯянд, паст гашта боз асп давонда мерафтанд. аспдавониҳои номаълуммақсад бисёр дароз накашид ва саворе омад, ки дар пушти худ ба рӯи полони асп як кати кӯтоҳпояи қуринро чорбанд карда баста буд ва ӯ ба ҳамин ҳол асп медавонид. аз миёни одамони дар он ҷо ғуншуда як одами чорохпӯши кӯҳнаҷома аз як одами сипоҳимонанд, ки дар паҳлӯяш истода буд, пурсид: «Ин чист?» «Ин кати хоссаи олист, ки ҳар гоҳ ҷаноби олӣ дар ҷои хобиданӣ шаванд, бар рӯи ҳамин кат меёзанд», одами сипоҳитағма ҷавоб дод. аз паси катбардор савори дигаре пайдо шуд. ин савор як деги сиёҳро дар чипта печонда, бар болои асп дар пеши худ дошта, асп давонда меомад. «Ин чист?» пурсиданд. аввалӣ пурсид. «Ин деги пурпалави тозадам аст, ки аз сари оташдон бардошта оварда истодааст», ҷавоб дод сипоҳе ва давом кард: «Агар ҷаноби олӣ дар байни 2 манзил ба ногоҳ ош сурох кунанд, аз ҳамин дег даррав кашида медиҳанд». боз як савор дар тоз омад. бар болои аспи ин савор як ҷуфт чорчӯбаи дучашма, ки бо каҷоваи хишткашӣ монандӣ дошт, бастагӣ буд. дар ҳар чашми ин чорчӯб як кӯзаи сафолин буда, дар он ҷо ҳамагӣ 4 кӯза ба назар менамуд ва дар миёнаи кӯзаҳо савор нишастагӣ буд ва дар дасти худ як косаи хитоиро дошта ва поҳои худро ба тарафи гардани асп овезон карда асп медавонид. «Ин чист?» чорохпӯш пурсид. «Ин одамро суфиобкаш мегӯянд», гуфт одами сипоҳимонанд ва давом кард. «Он кӯзаҳоро бо оби махсус пур кардаанд, ки ҳар вақт ҷаноби олӣ об хоҳанд, аз он кӯза дар он коса рехта медиҳанд». аз паси ин савор боз як савори дигар асп давонда омад. ин савор косаеро дар рӯймол гузошта,
4 гӯшаи рӯймолро ба дасти худ гирифта, косаро овезон бардошта меомад. «Ин чист? Ин одам шарбатдор аст ва косае, ки дар он рӯймол аст, пуршарбат аст. Агар ба ногоҳ ҳаваси ҷаноби олӣ ба шарбат равад, шарбатдор дарҳол он косаро ба пеши ҷаноби олӣ медорад». Аз канори роҳ аз сурохие юрмоне намоён шуд. Якчанд тамошобинон бо сангу кулӯх ба вай ҳуҷум карданд. Юрмон аз одамон гурехта худро ба миёнаи роҳ андохт. Аспи шарбатдор, ки аз он ҷо мегузашт, давидани юрмонро дида хусид ва чароғпоя шуда худро пас партофт. Шарбатдор, ки нигарони ин аҳвол набуд, аз асп ғалтид ва аз дасти ӯ рӯмоли косадор парида рафта, дар пеши тамошобинон афтид. Коса шикаста пора пора шуд, аммо дар коса шарбат марбат набудааст. «Ин коса холӣ будааст кӯ?» гуфт чороғпӯш ба касе, ки ба вай он коса пуршарбат гуфта буд, бо оҳанги дурӯғгӯйкунанда. Каси сипоҳтағма шармида сурх шуд ва як каси дигар ба сухан даромад. «Мумкин аст, ки амир дар он кат дар умри худ ягон бор ҳам нахобида бошад. Он дег ҳам холӣ ва он кӯзаҳо ҳам беоб бошанд. Лекин ин чизҳоро барои ба назари мардум ҷилва кунондани дабдабаи подшоҳӣ ба ҳамин тартиб гирифта мегарданд ва медаванд. Акнун аз роҳ на ин ки саворагон якка якка, балки саворони бисьёр бо аспу аробаҳои пурбор бо ҳам омехта ба ҳаво, ба атроф ва ба якдигарашон лойҳои роҳро парронда мегузаштанд. Дар қатори аробаҳо як аробаи кападоре намуд, ки ба рӯи капаи вай намади калонеро партофта, ҳама ҷои аробаро маҳкам пӯшонда буданд. «Ин аробаи урда аст», гуфт каси сипоҳитағма, бе он ки аз ӯ касе чӣ хел ароба будани онро пурсида бошад, ва давом дод: «Дар дарунаш ҳарами муҳтарам ва занони хосаи ҷаноби олӣ нишастаанд ва барои нигоҳдории онҳо аз назари номаҳрамон болои аробаро маҳкам пӯшондаанд». Ароба рафта ба пеши чодар истод. Яке аз хизматчиён, ки дар пеши чодар дар зери шомиёна буд, як тарафи намадро кушода бардошт. Аз даруни ароба чанд писарбачаи 16-17 сола паси якдигар фаромада ба ҷои дар даромаданд. Либосҳои ин бачагон хуб ва тоза бошад ҳам, рангашон кандагӣ ва заҳир шудагӣ буд. Ранги рӯи инҳо чунон менамуд, ки гӯё баъд аз дуру дароз дар зиндон хобидан ҳозир баромада бошанд, ва ё ин ки аз бемории чандинсола навакак сар бардошта бошанд. «Инҳо киҳоянд?» гуфта пурсид он чороғпӯши кунҷков, ки ҳар чизро пурсида фаҳмидан мехост. Аммо он одами сипоҳимонанди маҳмаддоно, ки ҳар чизро эзоҳ мекард ва навакак он аробаро аробаи урда гуфта буд, ба ин пурсиш чизе нагуфт. Ҳамоно аз дурӯғ баромадани эзои ҳозираи худ шарманда шуда буд, ки рӯи худро ба тарафе тофт ва худро чунон нишон дод, ки гӯё ин пурсишро нашунидааст. Лекин каси дигаре ба ин пурсиш ҷавоб дод: «Инҳо бачагонеанд, ки амир онҳоро бо зурӣ ва зулм аз падару модарҳояшон ҷудо карда гирифтааст. Инҳо асирони мазлумеанд, ки амир онҳоро дар лойқаи мурдори дарбори худ бо бандҳои ваҳшиёнат нигоҳ медорад. Инҳо он сабзаҳои навхезанд, ки
дар зери мӯзаи мурдори амир поймол шудаанд. Инҳо он ғунчаҳои навшукуфтаанд, ки дар тафботи бедод пажмурда гардидаанд. Инҳо аз ҳаёти дарборӣ нафрат доранд, азоб мекашанд, алам мебинанд. Бинобар ин инҳо ҳарчанд зиндаанд, ранги рӯяшон мурдамонанд канда аст. баъд аз гузашта тамом шудани саворон ва аробаҳо, дастаи аскари хоссаи амир намоён шуд. либоси ин аскарон монанди либоси аҳли Кавказ буда, худашон ҳам Кавказ номида мешуданд. баъд аз гузаштани дастаи аскари Кавказ, удайчӣ ва шиғовулони амир пайдо шуданд. дар дасти инҳо чӯбдастаҳои сартиллои заркӯб буда, ба аспони давриву абзоли тиллодор савор буданд. аммо инҳо аспҳояшонро намедавонданд ва бо як қадам оҳиста оҳиста меронданд. яке аз инҳо бо овози баланд мегуфт: ҳазрати амир музаффару мансур шаванд. ва дигаре аз пайи он фарёд мекашид: ҳазрати амир ҷаҳонгир шаванд, теғашон бурро ва сафарашон бехатар шавад. сеюми гӯё ба онҳо ҷавоб медод: илоҳи омин. пурсандаи чоруғпӯш бо шунидани ин садоҳо қаҳқоҳзанон ханда карда фиристод. чаро механдӣ? гуфта яке аз ӯ пурсид. амир дар муқобили меҳнаткашони зулмдида, ки ба даст яроқ гирифта барои аз мамлакат нест кардани ӯ бархостаанд, зафар намеёфт. зафар наёфт ва зафар ҳам нахоҳад ёфт. ин аст, ки мебинем аз мамлакат пеш карда шуда бо расвоӣ ба хоки бегунагон гурехта рафта истодааст. инҳо ҳанӯз ҳазрати амир музаффару мансур шаванд, теғашон бурро шаванд ва ҷаҳонгир шаванд гӯён фарёд мекашанд. магар ин ҷои ханда нест? гуфт чоруғпӯш. аз дасти меҳнаткашони ситамдида, ки ба даст яроқ гирифтаанд, сари худро саломат гирифта гурехта тавонистан ҳам барои амир як зафар аст, гуфт як одами дигар ва давом кард. ҳарчанд ҷаҳонгир нашавад ҳам, дар хоки бегунагон дар ба дар гашта ҷаҳонгард мешавад. ниҳоят дастае намудор шуд, ки мегуфтанд: дар миёнаи онҳо амир меояд. аммо азбаски атрофи ӯро афғонони яроқдор печонда гирифта буданд, ҳеҷ кас ӯро дида наметавонист. чаро амир аз афғонон ба худ посбон гирифтааст? гуфта чоруғпӯши кунҷков пурсид. азбаски ӯ ба мардум бисёр зулм кардааст, аз ҳама метарсад. ҳатто ба аскарони хоссаи худаш ҳам дилаш пур намешавад. бинобар ин дар ҳимояти бегонагон, ки бо пули аз мардум торош кардааш харида гирифтааст, мегурезад, гуфта яке аз тамошобинон эзоҳ дод. амир ба пеши чодар аспи худро нигоҳ дошта фаромад ва ба чодар даромада ғоиб шуд. баъд аз дақиқае яке аз пешхизматон як амалдорро ҷеғ зада ба пеши амир даровард. он амалдор баъд аз 5 дақиқа аз пеши амир баромада ба пеши гурӯҳи тамошобинон омад. аз байни онҳо бойҳо, арбобу оқсоқолҳо, муллоҳо ва амалдорони маҳаллиро ҷудо карда ба каноре бурд ва ба онҳо салом ва супориши амирро расонида гуфт: ҷаноби олӣ, мувофиқи тақдиру насиба ва хоҳиши илоҳӣ ба хоки ҳамсоя мегузаранд ва зоти олӣ нахостанд, ки ғуломони содиқашон дар дасти болшевикон азоб кашанд. бинобар ин марҳамат карда гуфтанд, ки бойҳо ҳамаи молҳои манқул, пулҳои нақда, ҳайвоноти чорпояшонро бо зану бачаашон гирифта аз дунболи ман аз дарё гузаранд. ва низ марҳамат карданд, ки ятим, чӯпон
ва хизматгорҳояшонро ҳам ҳамроҳи худ гирифта аз дарё гузаронанд, то ки ба воситаи онҳо дар хоки ҳамсояамон, ки дӯсти мо аст, мисли ватани худашон корҳои деҳқонӣ, чорводорӣ ва савдогарии худро ба роҳ андохта тавонанд. муллоҳо дар ҳаққи мо дуо карда, дар ҳамин ҷо бошанд ва мардумро ба муқобили болшевикон ва меҳнаткашони пойбараҳна, ки ба мо теғ кашидаанд, аз номи шариат шӯронанд. амалдорони маҳаллӣ ба даст яроқ гирифта, деҳотро тароҷ кунанд, иморат ва киштзорҳоро сӯзонанд, мардумро кушанд ва хонавайрон кунанд, то ки ҳама аз ҷонашон безор шуда даврони моро шод кунанд. арбобу оқсоқолҳо бар рӯяшон ниқоб кашида ба даруни ҳукумати болшевикон дароянд ва то метавонанд аз дарун истода кори онҳоро вайрон кунанд. аъёни мамлакат бо шунидани ин супориши амир, ҳамаамон бо ҷону молу зану фарзанд бандаи фармони олӣ мебошем ва умедворем, ки ба зудӣ мамлакати худро боз ба даст дарорем, гӯён ғулғула бардоштанд. дар ҷавоби ин ғулғулаи онҳо аз даруни оммаи мардум, ки бештарин чорухпӯш буданд, касе дасташро ба даҳонаш бурда ҷиртак кашид ва дигаре бо овози баланд гуфт: баъд аз ин мамлакатро танҳо дар хоби шабатон хоҳед дид. аммо барои амир ва амалдорони ӯ фурсат нашуд, ки аз миёни мардум ин таҳқиркунандагони худашонро ёфта ҷазо диҳанд. аз дур садои тупе шунида шуд. амир ва амалдорони ӯ ба киштиҳое, ки барои онҳо тайёр истода буданд, даромаданд ва киштибонон сари киштиҳоро ба тарафи Афғонистон гардонда, дубела рондан гирифтанд. баъди аз назарҳо дур шудани амир, бойҳо, бойбачаҳо ва одамони ба худ наздикашонро фармуданд, ки ба дашт раванд. ҳар рама ва галаеро, ки ёбанд, пеш андохта, ҳай карда оварда аз дарё гузаронанд ва худҳояшон барои бача ва хизматгоронашон ба деҳаҳошон раванд. аз ин ҷумла эшонқулбой барои ҳай карда овардани рама ва галаҳо шоқолро ба дашт фиристод ва худ асп давонда ба тарафи қишлоқи худ рафт. дар лаби дарё якчанд киштии калони бодбонии маҳаллӣ тайёр буд. савороне, ки рама ва галаҳоро аз дашт ва чарогоҳҳо ронда оварда буданд, ба қадри ғунҷонида тавонистанашон дар киштиҳо ҷойгир карданд. аммо дар лаби дарё хеле гӯсфандон монданд, ки барои онҳо дар киштиҳо ҷой набуд. ҳайвонронон хостанд, ки поҳои гӯсфандонро баста, онҳоро мисли борҳои беҷон дар киштӣ болой ҳам гузоранд. лекин ба ин кор киштибонон розӣ нашуданд. агар дар киштӣ аз бардошташ зиёдтар бор карда шавад, меғутад, ғарқ мешавад, гуфтанд. ятим Мурод, ки аз дунболи гӯсфандон афтону хезон ба лаби дарё расида омада буд, дар қатори гӯсфандон ба киштӣ даромад. яке аз ҳайвонронон, ки дар болои ба киштиҳо зиёдатар гӯсфанд даровардан, бо киштибонон ҷанҷол мекард, ба киштӣ даромадани ятимро дид ва давида рафта ӯро бардошта ба лаби дарё ҳаво доду: ту ба газакӣ кӣ даво мешавӣ? ба ҷои ту як гӯсфанд аз дарё гузарад барои мо нафноктар аст. гӯён аз киштӣ баромад ва яке аз гӯсфандони дар киштӣ нағонҷидаро дошта ба вай дароварда истода, ба киштибонон: ана ин гӯсфанд ба ҷои он бача ҷойгир шавад, гуфт. ятим, ки дар вақти аз киштӣ берун ҳаво додан ғелида рафта буд,
аз ҷояш хеста дар тоз боз ба лаби киштӣ омада часпида даромаданӣ шуда, очем ба очем меравам гӯён фарёд кашида ба гирья даромад. аммо ҳайвонроне ки ӯро аз киштӣ берун ҳаво дода буд, ба даромаданаш роҳ намедод. ба гирьяю зории ятим раҳми киштибон омада, ӯро бардошта ба киштӣ даровард ва дар паҳлӯи худ шинонда ба ӯ гуфт: майлаш, киштӣ вазнин шуда ғутад, мол ва ҳайвоноти бойҳо нобуд мешаванд, ба ман чӣ?